Ассалому алайкум, бинандагони гиромӣ. Бо умеди хушиҳои рӯзгори шумо ба нашри навини барномаи футболи Осиё шурӯъ мекунем. Рӯзҳои 30-юм, 31-ум ва 1 август дар варзишгоҳҳои мамлакат бозиҳои даври ҳаштякниҳоии Ҷоми Тоҷикистон идома меёбанд. Дар робита ба ин мавзӯъ дирӯз дастаи Регри Тадаз дар майдонаш бо дастаи Барқчӣ қувва озмуд. Бозиҳои ҳаштякниҳоӣ аз як вохӯрӣ иборатанд ва ғолибон ба даври бозиҳои чорякниҳоӣ роҳхат мегиранд. Варзишгоҳи Талко Арена баъди танаффуси тӯлонӣ бозии Ҷоми Тоҷикистонро бо мухлисони сершумор пешвоз гирифт. Регри Тадаз ва Барқчӣ дар нимаи аввали бозӣ ҳисобро кушода натавонистанд. Баробари шурӯъ шудани нимаи дуввум сармураббии дастаи Регри Тадаз Алишер Тухтаев се бозигарро иваз намуд ва ба майдон Шервонӣ Мабадшоев, ки дар равзанаи гузариш аз дастаи Капази Озарбайҷон ба ин даста гузашт, ҳамчун Озодбек Панҷиев ва Самандар Қодировро ба майдон овард. Ин бозигарон бозии Регар Тадазро сад андар сад иваз карданд, яъне тағйир доданд. Дарвозабони Барқчӣ Хуае Годсон дар назди дарвозааш ба иштибоҳ роҳ дода, партоби Шервонӣ Мабадшоевро баргардонида натавонист ва онро Самандар Қодиров рабуда тӯбро ба тӯри дарвоза зад. Дар баробари дигаргуниҳо дар дастаи Регри Тадаз ва Барқчӣ дар барномаҳои оянда маълумоти муфассал хоҳем дод. Аммо гузариши Шервонӣ ба Регри Тадаз дар барномаи имрӯзаи мо ҷоӣ шудааст ва онро метавонед тамошо кунед. Баъдан дар дақиқаи 59-ум муҳофизатгарони дастаи Барқчӣ дар муқобили Шервонӣ Мабадшоев, ки бо пироҳани рақами 88 ба майдон омода буд, дағал бозӣ карданд ва довари вухӯрӣ ба дарвозаи меҳмонон зарбаи пеналти таъин кард. Аввалан ҷабр дида Шервонӣ Мабадшоев зарбаи 11 метрро иҷро кард, аммо дарвозабон Куае Годсон бо вайрон кардани қоида пеш аз зарба аз хати дарвоза берун баромадан онро баргардонид. Довар бо кӯмаки ёвараш ин зарбаро аз нав таъин кард ва Шерзод Маҳмадиев дар дақиқаи 64-ум онро ба нишон расонид. Ҳисоби 2-0 то дақиқаи 72-юм идома кард ва қаҳрамони ин бозӣ Самандар Қодиров муаллифи голи якум бори дигар партофти Шерзод Маҳмадиевро бо гол ҷамъбаст карда ҳисобро афзуд. Дар натиҷа Регри Тадаз бо натиҷаи 3-0 зафар ёфта ба бозиҳои чорякниҳоӣ роҳхат гирифт. Дар ин рӯз Ҳулбук дар сафар Парвозро ва Сарои Камар дар майдонаш Ваҳдатро бо натиҷаи 1-0 шикаст доданд. Имрӯз дар идомаи бозиҳои даври ҳаштякниҳоии Ҷоми Тоҷикистон Равшани Кӯлоб бо Сардори Турсунзода аз лиги якум, Эсхата бо клуби маркази варзиши Артиш, 31 июл Панҷшер бо Вахш ва 1 август Хуҷанд бо Истиқлоли Душанбе ба дидори ҳам мераванд. Дарди пой, миён, мушак ва ревматизм шуморо нороҳат мекунад? Ная Токс шуморо аз дарди мушак, устухон ва миён озод мекунад. Ная Токс дарди шуморо давост. Чемпиони Тоҷикистон дастаи Истиқлоли Душанбе ҷамъомади таълимию омӯзишии худро дар давлати Беларус ба анҷом расонид. Тавре хабар дода будем, Истиқлол дар доираи ҷамъомади таълимиву тамринӣ дар як бозии дӯстона бо дастаи Бате бо натиҷаи 2-1 комёбӣ ба даст овард. Дар бозии дуввуми таҷрибавӣ истиқлолиҳо бо тими Сморгон вориди рақобат шуданд. Дар ҳайати Истиқлол Муриддин Ҳасанов бо Никола Стошич дар дарвоза, Манучер Сафаров, Ромиш Насруллозода, Кирилл Суслов, Табрез Исломов, Мустафо Ҳасанбеков, Аҳтам Назаров, Рустам Камолов, Ҷозеф Окоро, Шаҳром Сулаймонов, Кирилл Каралков, Муҳаммадҷон Раҳимов, Амирбек Ҷурабоев, Муҳаммад Назриев, Ризо Деҳқонӣ, Масрур Ғафуров, Алишер Ҷалилов, Рустам Соиров ва Манучер Ҷалилов ба майдон омаданд. Рустам Соиров дар дақиқаи 20-ум аз партофти олии Ризо Деҳқонӣ бо зарбаи сар ҳисобро боз кард. Дарвозабони Истиқлол Муриддин Ҳасанов борҳо дарвозаи дастаашро аз гол эмин нигоҳ дошт, аммо Кирилл Суслов, ки ҳафтаи гузашта шартномаи яксолаи худро бо Истиқлол ба имзо расонида буд, бо худголаш ҳисобро баробар кард. Ин ҳолат дар дақиқаи 26-ум баъди зарбаи кунҷӣ ба амал омад. Дар қисми аввал футболбозони Истиқлол ҳунарнамоии беҳтаре доштанд ва чандин лаҳзаҳои хуби голзаниро ба вуҷуд оварданд, аммо дарвозабони Смаргон худро ба таври муҷалло нишон дода зарбаҳоро баргардонид. Дар нимаи дуввуми бозӣ мизбонон аз зарбаи ҷаримавӣ ҳисобро тағйир доданд ва Максим Яблонский бо зарбаи тирвораш Тошичро маҷбур кард, ки тӯбро аз дарвоза гирад. Ин амал дар дақиқаи 65 рух дод ва дар натиҷа Смаргон бо натиҷаи 2-1 ғалаба ба даст овард. Эҳсони панҷшанбе дар охири рӯзҳои гузариши футболбозон аз як даста ба дастаи дигар аз нав ба дастаи Истиқлол баргашт. Тавре хабар дода будем, Эҳсон бо роҳбарияти дастаи Суғдиёнаи Ӯзбекистон ба ифоқа расид, ки бо сабаби кам ба майдони бозӣ баромаданаш шартномаро қатл намояд. Акнун ин бозигари шӯҳратёр боз бо Истиқлоли Душанбе роҳи варзишии худро идома медиҳад. Хабари дигаре, ки мухлисони футбол интизораш буданд, ҳунарнамоии Шервонӣ Мабадшоев дар ҳайати дастаи Кияпази Озарбайҷон ба ҳисоб мерафт ва тибқи иттилоъҳои дастрас ӯ шартномаашро бо ин даста дароз карда буд. Аммо Шервонӣ Мабадшоев аз рӯи хабарҳои расида ба дастаи Регри Тадаз гузашт ва шартномаашро аллакай ба имзо расонид ва акнун шарафи ин дастаро дар чемпионати Тоҷикистон, Лигаи чемпионҳои дуи Осиё ҳимоя мекунад. Шервонӣ дар ҳайати дастаи Кияпаз 15 вохӯрӣ гузаронида, ду гол зад ва дар ҷоми ин кишвар дар ду вохӯрӣ бо дастааш ба майдон омад. Ӯ аз соли 2018 узви дастаи мунтахаби Тоҷикистон мебошад ва дар ҳайати он 30 вохӯрӣ гузаронида, ба дарвозаи ҳарифон 7 гол задааст. Kəpəz hesabı açır. Oyunun 41-ci dəqiqəsində Şervani Mamadshoyev adını tabloya yazdırır. İlk növbədə biz əlbəttə ki, Nihat Quliyevin səhvindən danışmalıyıq. Rati Ardazişviliyə dueli uduzdu. Ardazişvili irəlilədi, vaxtında ötürmə verdi. Şervani Mamadshoyev topu qəbul etdi. Bir toxunuşla, ikinci toxunuşla onu qapıya göndərdi. Əlirza Müştabazadə bu topa çata bilmədi. Kəpəz 1, Səbail 0. Хуҷанди Хуҷанд дар равзани гузариш аз ҳама пеш гузашт ва тағйироти зиёде дар ҳайати даста ба амал овард. Тавре хабар дода будем, Александр Кристинин, мураббии шинохтаи рус, бо даъвати роҳбарони клуби футболи Хуҷанд ба ҳайси сармураббии даста ба фаъолият шурӯъ кард ва дар ҳайати ин даста тағйироти зиёде ворид мекунад. Аллакай Хуҷанд бо нимҳимоятгари дастаи мунтахаби Тоҷикистон Алишер Шукурови 23-сола шартномаи худро ба имзо расонид. Алишер Шукуров пас аз ҳунарнамоӣ на он қадар комилаш дар ҳайати дастаҳои Динамои Гурҷистон ва Тюмени Русия ба Тоҷикистон баргашт ва дар ҳама бозиҳо ширкат карда, мавриди худро ба сатҳи баланд бардошта натавонист. Ҳоло бошад, ба ин ҷо омадааст, ки таваҷҷӯҳи сармураббии дастаи мунтахаби Тоҷикистон Гела Шекиладзе, ки аз даъвати ӯ ба дастаи мунтахаби мамлакат ба маънои даст кашидааст, ҷалб намояд. Бозигари дигаре, ки шарафи Хуҷандро ҳимоя мекунад, ин ҳамлагари 23-солаи Россия Григорий Минасян мебошад. Ӯ расман шартномаро бо Хуҷанд ба имзо расонид. Григорий дастпарвари мактаби футболи Ставропол буда, қаблан дар клубҳои Муром, Биолог Новокубанск, Волга Ульяновск, Лада Тольятти ва Барси Қирғизистон бозӣ кардааст. Минасян дар ҳамаи дастаҳое, ки ширкат кардааст, голҳои бешумор зада ва ба ҳайси яке аз беҳтарин нишонзанҳо шинохта шудааст. Ӯ дар майдон худро хуб ҳис мекунад, суръати баланд дорад ва мавқеъгириаш дар хати ҳуҷум фарқкунанда мебошад. Оғои соли равон ба дастаи Барсаи Қирғизистон гузашт ва чор бозӣ анҷом дод. Ҳамлагари марказӣ ба ҳисоб меравад ва сармураббии даста Кристинин маҳз ӯро дар ҳамин мавқеъ истифода хоҳад бурд. Хуҷанд дар давраи гузариш мавқеи дарвозабонро низ мустаҳкам мекунад. Боз як намояндаи Россия, дарвозабони 24-сола Никита Жеймо, бо бошгоҳи футболи Хуҷанд шартномаашро ба имзо расонид. Никита дар дастаи ҷавонони Балтикаи Калининград ва баъдан дар Велеси Москав дар лигаи дуввуми ин кишвар ҳунарнамоӣ кардааст. Бозигароне, ки Хуҷанд ба ҳайати даста даъват мекунад, шӯҳратёру ҷавонанд. Сафи Хуҷандро ҳамчунин ҳамлагари 21-солаи тими миллии Тоҷикистон Далер Шарипов пур карда, ба даста расман қарордоди худро ба имзо расонид. Далер дар чемпионати Ӯзбекистон дар ҳайати дастаҳои Металлурги Бекобод ва Шӯртани Ғузор бозӣ мекард ва ба ҳайати тими миллии Тоҷикистон низ даъват шуда, чанд бозӣ анҷом додааст. Боз як тағйироти дигар дар хати ҳуҷуми Хуҷанд ба чашм расид. Ин даста барои пурқувват кардан дар хати ҳуҷум ба ҳайаташ бозигари собиқи худ Ҷаҳонгир Эргашевро низ баргардонид. Ҷаҳонгир аз футболбозони шӯҳратёри Тоҷикистон буда, дар ҳайати дастаҳои овозадори Истиқлол, клуби марказии варзиши Артиш, Сайфи Бангладеш, Ҳизилқуми Ӯзбекистон ва Эсхатои Регритадаз бозӣ кардааст. Ин бозигари 31-сола дар ҳайати дастаи мунтахаби Тоҷикистон 35 вохӯрӣ анҷом дода, ба дарвозаи ҳарифон чор тӯб задааст. Ҷаҳонгир дар бозии санҷишии Хуҷанд бо Парвоз чанд рӯз пештар се гол зада, беҳтарин бозигари вохӯрӣ гардид. Ҷаҳонгир Эргашев ҳадди охири ҳамлагарони Хуҷанд нест. Даста дар охирин лаҳзаҳо боз бо як ҳамлагари 25-сола Игор Вукчевич аз Черногория расман шартнома баст. Ӯ 7 ноябри соли 1999 ба дунё омадааст. Қадаш 1 метру 87 сантиметр мебошад ва дар қабати дуввум метавонад ба тӯб дастрасии бештаре дошта бошад. Игор қаблан дар бошгоҳи Интернационал, Бокелч, Лапи ва Младост Диги бозӣ карда, дар чемпионати Черногория мавсими хуберо паси сар кардааст. Суръати баланд дорад ва малакаи хуби фанниро соҳиб аст. Дар ҳайати дастаи мунтахаби наврасони 17-солаи Черногория ҳам бозӣ мекард. Дар қисми дуюми мавсим Кристинин ба ҳамин ҳуҷумкунанда умед мебандад. Шартномаи бозингар то анҷоми мавсими соли ҷорӣ баста шудааст. Шояд ин бозигаронро мо дар бозии Ҷоми Тоҷикистон дар муқобили Истиқлол якҷоя бубинем. Ба дастаи Хуҷанд на танҳо бозигарони нав омаданд, балки ҳайати ин дастаро низ гурӯҳи тарк карданд. Аз намоёнтарин бозигароне, ки рафтанаш барои мухлисон ғайричашмдошт буд, Сергей Сканян мебошад. Сергей Сканян соли 2022 ба ҳайати дастаи Хуҷанд аз дастаи Динамои Ставропол гузашт ва ба як бозигари маҳбуби мухлисон табдил ёфт. 21 вохӯрӣ гузарониду ба дарвозаи ҳарифон чор гол зад. Баъдан ин бозигар соли 2023 роҳи Қирғизистонро пеш гирифту ба ҳайати Абдишата пайваст. Баъди 12 бозӣ ва ду голи задааш клуби худро иваз намуд ва ба дастаи Кубан Холдинг ҳамроҳ шуд. Дере нагузашта Сканян боз ба Хуҷанд баргашт ва дар ҳайати даста аз нав мавқеи худро пайдо намуд. 11 бозӣ гузарониду ду гол ба самар расонид ва соли 2025 боз дар ҳайати дастаи Хуҷанд 12 бозӣ гузаронид. Ин навбат як гол заду бо чор паси головараш номи худро дар таърихи ҳунарнамоияш сабт кард. Инак дастаи Вахши Бохтар хабар медиҳад, ки Сергей Сканян бо ин даста шартномаашро ба имзо расонидааст. Умед аст, ки Сергей Сканян ба Вахш кӯмаки худро хоҳад расонид. Дарвозабони пурмоҷарои дастаи мунтахаби Тоҷикистон Олег Баклов ниҳоят масъалаи худро бо клуби футболи Уфа ҳаллу фасл намуд. Олег Баклов ба ҳайси футболбози озод ба дастаи Турон Товуси Озарбайҷон ба муҳлати 2 сол шартномаи худро ба имзо расонид. Умед мебандем, ки дарвозабони мо дар ҳайати ин даста мавқеи худро пайдо мекунад ва дар ҳар як бозӣ ба майдон меояд. Дастаи Турон Товус дар Лигаи бартари Озарбайҷон бозӣ мекунад ва ҳоло мавсими нави ин кишвар шурӯъ нагардидааст. Курбан Бердиеви шӯҳратёр вазифаи сармураббигии ин дастаро ба дӯш дорад. Турантовус боре чемпиони Озарбайҷон ҳам гардидааст. Ба ғайр аз Олег дар ҳайати ин даста футболбозон аз Гана, Испания, Бразилия, Молдова ва Камерун бозӣ мекунанд. Соли гузашта Турон Товус зинаи чорумро дар Премерлигаи Озарбайҷон ишғол кард. Дар даври дуввуми мавсими нави Лигаи касбии Русия дастаи Ростови Рустам Ятимов дар баробари Динамои Москав қарор гирифт ва бо натиҷаи 1-0 мағлуб шуд. Рустам Ятимов 90 дақиқа дар майдон ҳунарнамоӣ кард. Бозӣ ниҳоят пуршиддат гузашт ва Иван Сергеев ягона тӯбро дар дақиқаи 23-юм ба дарвозаи Ростов зад. Ин бохти дуввуми Ростов дар мавсими нави футболи Лигаи касбии Россия мебошад. Конечно, тут Ване не составляло труда переправить мяч в ворота с линии вратарской. Дастаи Рубини Қазони Рашид Раҳимов дар ин дар бо зенити Санкт Петербург вориди майдон шуд. Нимаи аввали вохӯрӣ ба нафъи футболбозони Рубин сурат нагирифт. Дар натиҷа меҳмонон тавассути Андрей Мостовой аз зарбаи пеналти дар дақиқаи 11-ум ҳисобро боз карданд. Ин голи Мостовой дуюмин голест, ки аз зарбаи пеналти зада мешавад. Матео Кассера, ки дар бозӣ бо Ростов гол зада буд, ин навбат низ тӯби дуюмро ба дарвозаи Рубин фиристод. Шогирдони Рашид Раҳимов аз ин наҳросида дар қисми дуввум бартариро ба даст гирифтанд ва бо голи Велдин Хоҷа дар дақиқаи 47-ум ҳисобро тағйир доданд. Дар дақиқаи 90-ум ба Мирлан Даку муяссар шуд, ки голи баробариро ба ҳадаф расонад. Рубин бо чор имтиёз ҳоло дар зинаи чорум мавқеъ дорад. Даку! Удар, гол 2-2! Мирлин Даку нашел этот момент! И кивнул, что было. Смотрим, есть ли офсайды. Все-таки там сутолока, было ли нарушение. Пас внешне еще получился черпачочком. И там за спиной притаился грозный нападающий Рубина под номером 10. И сразу бросает налево. Теперь все торопятся. У Рубина еще, кроме того, что силы остались, они еще и Алишер Раҳимов, бозигари 23-солаи дастаи мунтахаби олимпии Тоҷикистон, ин ҳафта дар ҳайати дастаи Нафтани Беларус ба задани гол мушарраф шуд. Ӯ голро ба дарвозаи дастаи номдори Беларус ба тез зад. Алишер Раҳимов ҳамин сол аз дастаи Равшани Кӯлоб ба Смаргони Беларус гузашта, як бозӣ анҷом дод ва аз он ҷо ба Нафтан интиқол ёфт. Алишер солҳои зиёд дар ҳайати дастаи Барқчии Ҳисор ҳунарнамоӣ кардааст. Рахимов, по-моему, первым же касанием забивает свой первый гол за Нафтан после Дӯстони гиромӣ, тавре пай бурдед, мо бештар дар бораи гузариши футболбозон аз як даста ба дастаи дигар ҳарф задем, зеро равзанаи гузариш аз рӯзи гузашта дар Тоҷикистон баста шуд ва ҳамакун дар ҳайати дастаҳо тағйироти дигар ба вуҷуд нахоҳад омад. Дар бораи гузаришҳо дар барномаи оянда низ ба шумо хабар хоҳем дод. Дар ин ҷо барномаи навбатии Футболи Осиёро ба поён мерасонем. Боқӣ сиҳатманду пирӯз бошед ва худро эҳтиёт кунед. Хайр.